баҳси манзили зист дар тоҷикистон аз мавзӯъҳои доғ аст ва ҳар рӯз додгоҳҳои тоҷикистон даҳо парвандаи марбут ба манзилро баррасӣ мекунанд. Агар баҳс бар сари манзили зист дар гузашта миёни хешовандон ва корхонаву ашхоси алоҳида сар мезад, ҳоло тахриби бинои манзилҳои зист барои сохтмони биноҳои баландошёна ки бар асоси нақшаи кулли шаҳри Душанбе ё геймплан сурат мегирад, ин баҳсҳоро дар додгоҳҳои пойтахт ба маротиб бештар кардааст. масъуд собиров сокини кӯчаи мирзо турсунзодаи пойтахтро дар ҳолати хатарнок қарор гирифтани девори ҳавлияш ки метавонад ҳар лаҳза фурӯ равад нигарон кардааст. мегӯяд мақомот бе созишу ризоият ва пардохти ҷуброни баробар талоши вайрон кардани манзилашро доранд. дар ҷои хонаи ӯ ширкати ғаюрсимент бояд мактаб созад. тибқи шиносномаи техникии хона 4 хонаам аз 4 ҳуҷра иборат аст. ҳамаш қонунӣ аст. барои ман кифоя аст ки як сехонагӣ аз ҳамин ин ҳамин атрофе ки зиндагӣ мекунам аз ҳаминҷа ба ман таъмин кунанд, биён хонаро бигиранд. ҳоло ин сокини пойтахт ба унвони президент ва шаҳрдорӣ нома ирсол карда хостааст ба додаш бирасанд. ҳуқуқшиносон мегӯянд, то замони ҳалли баҳсҳо атрофи ҷуброни манзил ҳеҷ кас ё ширкате ҳақ надорад хонаҳоро вайрон кунад. як пажӯҳиши тозаи маркази мустақили ҳимояи ҳуқуқи инсон нишон додааст ки дар бештари маврид додгоҳҳо қарори худро ҳангоми баррасии парвандаҳои марбут ба манзил ё кӯчонидани маҷбурии сокинон ба фоидаи давлат содир карданд. пурсидашудаҳо дар ин таҳқиқот гуфтанд ки додгоҳҳо зимни баррасии чунин парвандаҳо мустақил набуданд. қобили зикр аст ки аз ҷумла дар қарорҳои раиси шаҳри Душанбе айни ҳол масалан бо пункти рақами 2 ҳатман қайд карда мешавад ки то ҳуқуқи шаҳрванд риоя нагардад, сохтмончӣ ё ин ки пудрачӣ ҳуқуқ надорад манзила бартараф кунад. тахриби манзили сокинон барои бунёди биноҳои баландошёна дар пойтахт аз сӯи ширкату мақомоти маҳаллӣ дар ҳолест ки бархеи дигар мегӯянд ҳатто афроди алоҳида талоши аз худ кардани манзили зисти онҳоро доранд. ҳоҷӣ қулбобу калонов мегӯяд, ҳамсояш бо истифода аз номи Рустами Эмомалӣ шаҳрдори Душанбе нисфи манзили ӯро тахриб карда ҷои он ба худ роҳ бунёд кард. омадан ай номи Рустам омадан гуфтанд ки моро ма намояндаи ҳамон чизем мо омадем ки ҳаминҷара рухсати ҳамон кас кардем чапан ҳаминҷара ман омадам ки ин занак уже чиз шудаи касалиш кабидааст. баъд ман дар хона даркони ман барои занак хестам балниса рафтам. омадам ки уже ошхона инҷа чапа гадиянд чиз намекунад. бо гузашти як сол ҳанӯз баҳси манзил миёни Бобокалонов ва ҳамсояаш дар додгоҳ ҳал нашудааст. мисли баҳси ин ҳамсӯҳбати мо додгоҳҳои кишвар на ҳамеша баҳсҳои манзилро ба фоидаи сокинон ҳал мекунанд ва онҳо ночор дари расонаҳоро мекӯбанд. ҳар рӯз дасти кам ба радиои озодӣ як нафар бо мушкили баҳси манзил меояд ва ҳанӯз даста номаҳоро инҷо мегузорад. аз ҷумла додхоҳи Умарали Саидов сокини шаҳри Душанбе ки 13 сол боз баҳси манзил дорад ва аз ҳамсари бародараш иддао дорад ки манзилро боз пас гардонад. як намунаи дигар ҳам баҳси як сокини пойтахт бо номи Ибодулло аст ки даъвоаш бо корхонаи насоҷии Тоҷикистон дар додгоҳ баррасӣ мешавад ва ин сокин мегӯяд ки хонаро бар асоси шартнома гирифта буд ва ҳоло бар асоси як қарори додгоҳ аз манзил берун шудааст. ҳамчунин миёни ин ҳама шикоятҳо манзиле ки ҳамчун мероси кӯдакон аст дида мешавад. усмонҷон Абдуллоев сокини 19-солаи пойтахт барои ҳаққи худ дар додгоҳ мубориза мебарад. хонае ки аз падар барои ӯву модараш ба мерос монда буд, амакҳояш ин манзилро фурӯхта онҳоро дарбадар карданд. модари Усмонҷон Маърифат Муродова 12 сол аст, дарбадари додгоҳ мегардад. хонаро эвара мерана тарзда га мезана ки зан оиладор нестайда, на фарзанд дора, на оила дора. хонаро мегиранд ба номи хичон на тарзда мегзаронанд, давенус мета гӯё ки мо зиндагӣ кардагӣ нестем, дар хона ҳеҷ кас нест. хичон сардорӣ мекунанд, хел хонаро дасти мо мекашанд мегиранд. як омили дигаре ки боис ба авҷ гирифтани баҳси манзил дар Тоҷикистон шудааст, тасмими маскун кардани занон баъди ҷудо шудан аз шавҳаронашон аст. ин пошхӯриҳо аксаран даъвои манзилро ба дунбол доранд. бешоҳид аз 4 этаж аз духонагӣ хона амволи ҷияни ман айзая гирифта аз аму 4 этаж поён фуровардагӣ ҳамин чизи чора курпа болиш либос гӯям агар ҷиҳозҳои хона ҳамаша дар замин партофтагианд. ман намедонам
اینا چه خیلی بها دادن بهای حقوقی هیچ کس با فکرم دو فرزند دارد عزیزه و کجا زندگی میکنن این شب کجا میرد خواب میرد وای ҳар сол аҳолии тоҷикистон меафзояд ва рақобатҳо барои макони зист шадидтар мешаванд. нархи 1 метри мурабба дар шаҳри душанбе аз 300 то 1200 долларро ташкил медиҳад ва онро ба даромади аҳолӣ қиёс кунем ва серфарзандии тоҷикистонро ба назар гирем, чунин нарх бар души мардум боригарон аст. аз ин рӯ даъвоҳо сари ҳар ваҷаб замин то рафт дохтар мешавад.